جناب سودیه و اعضایان محترم، یکی از راهبران گروه عملیاتگری ارکن کاندو کوبیلای شاهین است که با تخلص پیکاس مشهور است. هر یک حادثه های تیراری سوی قصد که از سال 2002 این جانب روی داده است، این شخص طرح‌ریزی کرده است و در پرونده با حجت های اثبات کننده جا داده شده است و به سود پیشکش گردیده است. در دیاربکیر، شیرینک، استانبول، در جنازه ها، سوی قصد به راهبران ملت، کشتار راهبران کرد و حتی در سوی قصد به جان محترم سروزیر این شخص دست دارد. خونی که سالهاست در این کشور میریزد از دست راهبران چنین سازمان های تروریستی می آید. بر آنهایی که با این خون تناول می کنند و چنین جنایت ها را عملی می گردانند، موافق قانون جنایی باید به مهلت درازترین محکوم کرده شود. جناب سودیه و اعضایان محترم، حمله به سود عالی در انقره بوده محصول دستی همین گروه است. در تقسیم شهر استانبول کشتن پالیسا با طریق بمب زنده محصول دستی همین هاست. این قوه سیاه در استانبول اتوبوسی را ولنگار نمود که دختران بیگناه قربان شدند. برای تازه کردن جامعه از چنین شخصان ضررآور، بهر امنیت جامعه، از شما و از نام خود و شهروندان کشور خواهش میکنم که پرونده مذکور را برای تطبیق آن قبول نمایید. جناب سودیه محترم دادستان، با این روی در سوختار روم مرا هم عیبدار میکنند. در جایتان نشینید آقای قبیله، تا سخن ندی هم حرفی نگویید. جناب این خیلی نمیشود آخر. آقای پیکس ببخشید، آقای قبیله از یک طرف راست میگویند. ما تنها فرمان برداریم، ما مثل عسکریم. من چه عیبی دارم جناب؟ اجرا کنید گفتن اجرا نمودیم، نویس گفتن نوشتیم. جناب سودیا از شما خواهش میکنم مرا در حال آزاد کنید. آقای مینیک، شما میگویید که عسکر هستید. آیا با مقامات های قدرتی رابطه دارید؟ نه جناب، من در آمد صحبت گفتم. من با عسکر چه علاقه دارم؟ با پالی چیکار دارم؟ مسئله ارکن کاندو برای من مسئله است که آن را تحقیقات میکنم. پس خواهش میکنم که اعتراض هایتان را پس از خواندن پرونده عرض نمایید. چون این حرکت ها به مرافعه مانع پیش می آورد. هرگز و هرگز. من به عدلیه ترک باوری دارم. به عدلیه ترک باوری دارم، اما به باوری بر سود مشکلی می آورد. آقای کیا در جایتان نشینید وگرنه از تالار پیشتان میکنم. فهما، خاموش شدم جناب سودیه. گوش کنید مرا. شما ما را با عیبدارکنی ساخته و با شاهدان نامعلوم و این چنین با بیانات های ساخته حکم کرده نمیتوانید. جناب سودیه، شخصیت شاهدان به شما معلوم است. شاهدان مخفی از جانب متخصصان ساعه سنجیده شدند و جواب مثبتی داده شده تایید گردیده است. پس در کجایند این شاهدان مخفی؟ در کجایند؟ در همینجا جناب سودیا. Махфӣ нест, ҷаноби судӣ. Ҳамаашро ба шумо рӯи рост арз мекунам. Бало занад, шоҳидонро накуштанд. Акнун сӯхтем, ҷаноб. Марҳамат намоед. Ташаккур. Фикр мекунам устоде ки меҷӯем ҳамин аст. Одами бадро аз овозаш шинохта мешавад. Маълум аст ки парвандаи Эркен Конду бар зидди мо натиҷа мегирад. Ҳамаи ин нақшаҳое ки доир ба Туркия доштем фош мегардад ва нафарони мо ҳам ифшо мегарданд ва ин равиш то ба мо хоҳад расид. Чӣ пешниҳод дорӣ? Агар иҷозат диҳед бо нафароне ки ифшо шуданд робитаро қатъ намоем. Яъне Барон, Каяминик, Пикас ва дигаронро ба қатл расонем? Бале, сардорам. Барои нигоҳ доштани созмонамон дигар илоҷе нест. Сардорам, чӣ амре мекунед? Бо нафароне ки ифшо шуданд робита канда шавад. Беҳаёҳо, ин одамҳо ҳаргиз қарор намеистанд. Ҷаноби судья ва аъзоёни муҳтарам, ҳазорҳо саҳифа парвандае ки ба шумо арз намудем ва ин созмони душманонаи инсон албатта ки бе роҳбар шуда наметавонад. Ин нафареро ки мебинед, роҳбари созмон дар Туркия мебошад. Роҳбари кадрҳои шӯрои қувваҳои миллии созмон ҳамин шахс аст. Ин шахс ба назди он роҳбароне ки аз хориҷ идора мекунанд тариқи киштӣ мехост фирор кунад, аммо дастгир шуда ба ҳузури шумо оварда шуд. Албатта фикр ҳам намекард ки дар назди қонун ҷавоб хоҳад дод ва ин аст ки аз худ далелҳои зиёде боқӣ мондааст ва озодона мехост кишварро тарк кунад. аслиҳае ки зери хок пинҳон карданд, бомбаҳо, нақшаҳои барзиёд, ба таври озод хазинадорӣ кардан, ҳамаи инҳо як далели дигарист оид ба ин созмон. Оғои додситон, шумо барои ин гуфтаҳо ба суд далелҳо пешниҳод менамоед? Албатта, ҷаноби судья. Қароре ки шумо қабул мекунед на танҳо дар таърихи инсоният созмони хунинро маҳв мегардонад, ҳатто барои бардавом ва пешрафти ҷумҳурии Туркия нақш мебозад ва инчунин амниятро таъмин мекунад. Сардорам, ман накардам. Сардорам, ман накардам. Ба худо ман накардам ин корро. Гирхон, баъд ба ниёзӣ бидеҳ. ҳаққи ҳимоятатонро чӣ хел истифода мекунед? Ин мурофиа мурофиаи қонунӣ ҳисоб намешавад. Ин мурофиа бо роҳи сиёсӣ таъсис шудааст. Ҳукми он аз аввал маълум аст ки равиши сиёсӣ дорад. Аз ин рӯ ин мурофиаро эътироф намекунам. Дар мурофиае ки эътирофаш намекунам, худамро ҳимоя намекунам. Шумо маро ҳукм карда наметавонед. Ин аз нигоҳи шумо аст. Суд фардо соати 10 корашро давом медиҳад. Маро инҷо нигоҳ дошта наметавонед. Ба шумо мегӯям ки бегуноҳам. Навиштан, фикри худро баён кардан аз кай боз ин ҷониб ҷиноят ба ҳисоб меравад. Дарҳол маро озод намоед. Ба худ оед, оғои Каиминик. Ба суд эҳтиром гузоред. Вақте сухан медиҳанд, ҳамон вақт сухан кунед. Ман барои ин давлат хизмат кардам, захмил шудам, дар дами марг будам. Қадрдонӣ ҳамин аст магар? Ба ҷои он ки ситораи фахрӣ бидиҳанд, маро ба зиндон равон мекунанд. Фаромӯш мешавад, дигаре оғоз мекунад. Худро эҳтиром намоед, дар ҷоятон шинед. Фаромӯш накунед ки шумо дар суд қарор доред. Агар хомӯш нашавед ва ба ҳайати суд эҳтиром нагузоред, ҳаматонро аз толор пеш мекунам. Бо ман ҳаққи чунин рафтор карданро надоред. Сарде, вуҷуди ман пора пора шудааст. Дар ҳама ҷоям захм аст. Ягон ҷоям намондааст ки тир нахӯрда бошад. Бифаҳмед, ягон ҷоям намондааст. Сарде, маро дарҳол озод кунед. Наздик нашавед. Ака, дар вақташ заҳмати зиёд кашидем. Ҳам монда шудем, аммо арзиш дорад. Гурӯҳи Эркенкондуро дар суд дида бовар кун ба одам роҳат мебахшад ва ин манзараи хеле зебо аст. Ту нағз хоб кардӣ, Хайрӣ? Ин хел нагӯ, акай Ниёзӣ. Садои додситон ҳам хело нозукона буд. Навбати хоб барои мо ва навбати болои хор нишастани Пикас, Каяминик ва Балон расидааст. Хайре, барои мо ҳоло ҳам роҳат нест. Ба фикрам, фаромӯш кардӣ, ки ту дар адои вазифа аст. Рост мегӯӣ, акаи гид. Ин маротиба боз ки ором намеистад? Дар марказ мефаҳмӣ. Сари чамбарак шид. Худоё. Дарон ниёзӣ, гузар. Не, не, аввал шумо гузаред. Майлаш. Гӯш кунед, ҷаноби судья. Ин суханам барои шумо нест. Суханам барои он нафароне ҳаст, ки маро истифода карда тарк карданд. Инро барои он беҳаёён мегӯям. Ба ин ҷавоб хоҳанд дод. Ман аз ин ҷо мебароям, ҳатман мебароям. Аз ин ҷо мебароям ва бо ҳамин корҳояшон ҷавоб хоҳанд дод. Қасам мехӯрам, ки каллаи ҳамаашонро мегирам. Кори суд хотима ёфт. Давоми суд пагоҳ соати 10 баргузор мегардад. Инҳоро бароред. Ҷаноб, хоҳиш мекунам. Биёед, меравем. Ана баромада истодам. Гуноҳи ягонаи мо ватанро дӯст доштан аст. Хоинон дар маҷлис нишастанд, дӯстдорони ватан дар зиндонҳо пӯсида истоданд. Рӯзе мешавад, ки ин даврон мегузарад ва ин душманони халқ ҷавоб хоҳанд дод. Оғои Каяминик ва ҳамроҳонаш гунаҳгор будани худро дар дӯст доштани ватан мегӯянд. Шумо дар ин бора ягон гуфтание доред? Рафиқон, мо ба ҳуҷҷатҳои дар даст буда ба суд муроҷиат намудем ва баъд суди олӣ чӣ қароре диҳад, қабул дорем. Мо бо навиштаҳоямон сухан мекунем. Ҷанобам, Эркин Кондуи байналмилалӣ моро аз рӯйхат тоза карда бошад? Не, Орзу, фикр намекунам, ки моро аз рӯйхат тоза карда бошанд. Чаро аз ин балои суд кӯшиши наҷот кардани моро намекунанд? Чаро шоҳидони махфӣ ва ошкороро нест намекунанд? Ин аҳвол ба ман ҳам аҷиб менамояд. То ин вақт бояд ин масъаларо ҳал мекарданд. Каме дигар сабр мекунем. Мошини ҳадафдор ба сӯи шумо меояд, омода бошед. Баҳмо, интизор бош. Ҳадаф омода истодааст, омода бошед. Диққати Наҷибро ба дигар ҷо равона кардӣ? Бале, бародар. Аз барои онҳо шоҳидони махфиро кушта натавонистем. Агар дар куштани барон монеа шавад, ман туро ҳатман мекушам. Бародар, хавотир мабош. Ба Наҷиб аз номи роҳбарашон номае ирсол кардам. Онҳо ба тарафи истихборот раҳсипор шуданд. Хавотир мабош ту. Агар ба ин ҷо баргарданд ҳам, баъди итмоми кори мо бармегарданд. Оҳ Хайрӣ, оҳ Хайрӣ, ин мошинам айнан мисли худат об гарм мекунад. Барои шумо чой дам кунам, акаи гид? Ҳозир як шапотӣ мехӯрӣ, баъд чойи нонро мебинӣ. Беҳудагӯиро кам бикун ва пеш аз он ки ба мошин савор мешавӣ, равғану сӯзишвориашро бубин. Охир ман пул надорам, чӣ кор кунам? Ба равғану сӯзишворӣ чӣ иртиботе дорад? Хайрӣ, ба ҳар як чизе баҳона пайдо мекунӣ. Суханат зиёду, лекин амалат кам. Лабай, оғои Масар. Дар куҷоед, Наҷиб сардор? Паёмакро гирифтем ва марказ омада истодаем. Кадом паёмак? Моро ба истихборот даъват кардаед. Наҷиб сардор, ман касеро даъват накардаам. Пас кӣ моро даъват кард? Балло занад. Нафаре шуморо ба дигар ҷо равона кардааст. Бубинед, хабари тозае гирифтем. Ба барон суиқасд хоҳанд кард. Ба барон суиқасд мекунанд? Кӣ мекунад? Одамони Эркен Конду баронро аз рӯйхат хат заданд. Ба мошин ҳамла мекунанд. Коре карда мошинро ёбед ва коре бикунед, ки монеи суиқасдчиён шавед. Итоат, оғои Масар. Оғои Масар чӣ мегӯянд? Кадом суиқасд? Йигит, ба барон суиқасд мекунанд. Оғои Масар мехоҳад, ки дарҳол баронро ёбем. Яъне паёмаке ба мо омада? Паёмак аз оғои Масар наомадааст. Моро мехоҳанд, ки аз барон дур кунанд. Хайри, зуд бош, зудтар бош. Мошин омода шуд, ака, рафтем. Зуд, зудтар бош. Зудтар, Махласун. Зудтар. Рафтем, рафтем. Хайри, зудтар. Хайри, зудтар бош, зудтар. Эй Худоё, зудтар бош. Эй Худоё, кош ки дер накунем. Инҳоро бубин, бисёр шубҳанок менамоянд. Ҳозир тафтиш мекунем. 45-50, 45-50 дар маҳаллаи Гази Осмонпаша мошини шубҳанок аст. Тафтиш мекунем. Ака, полис меояд. Чӣ кор мекунем? Бало занад. Ором бошед. Бо полис тирпаронӣ накунед. Агар дарк кунанд, пас онҳоро маҷбурем нест кунем. Омода бошед. То ман напаронам, касе даст ба силоҳ набарад. Моро хуб фиреб доданд, сардорам. Ё худоё, мо ҳам боз дер накунем. Иншоаллоҳ. Алло? Наҷиб сардор, полис дар маҳаллаи Гази Осмонпаша мошини шубҳанокеро диданд. Зуд ба он нишона равед. Итоат, оғои Масар. Дар аввал амнияти худро таъмин намоед. Маро аз пешравиҳо хабардор кунед. Фаҳмо. Дар Гази Осмонпаша ҳолати шубҳаноке будааст. Шояд суиқасдгарон бошанд. Каме дигар зудтар. Хайри, боз ҳам зудтар. Итоат, сардор. Рӯз бахайр. Рӯз бахайр. Бахайр аст. Аз мо чӣ мехостед? Тафтиши ҳуҷҷатҳо. Ҳама ҳуҷҷатҳояшро барорад. Албатта, албатта, дарҳол. Рафиқон, ҳуҷҷатҳоятонро омода кунед. Ана ба ту ҳуҷҷат. Чӣ хел? Маъқул шуд магар? 45-50 марказ, 45-50 марказ мавриди ҳамла қарор дорад. Кӯмак кунед. Таҷлӣ, зудтар, зудтар! Хайри, зуд бош, газро пахш кун. Ту чӣ, аз кормандони бозрасии автомобилӣ дар ҳарос ҳастӣ? Ҳолати мошинро медонӣ чӣ хел аст. Чӣ кор кунам охир? Ҳамин қадар меравад. Бародар, ҳадаф ҳам омода истодааст. Ҳама ҷойҳояшро гирад. Оташ! Фароед! Зудтар фароед! Зуд бошед! Як қатор истед! Ба ин тараф! Сардеҳе! Шумо кӣ будани маро медонед? Албатта медонам. Нафаре ҳаст, ки каме дертар мемирӣ. Бисёр налақ. Моро сардиҳед, хоҳиш мекунам. Ту ҷоғатро гир. Хомӯш шав. Гӯш кунед. Агар моро сар диҳед, ҳар чӣ ки хоҳед медиҳем. Фармони қатли шуморо аз боло хонданд, хонум. Ҳар сеашонро бикушед. Эҳтиёт бошед. Шумо ҳам сардорам. Орзу мегурезад. Ман дунболи Орзу мешавам. Бо диққат бошед. Фаҳмо, сардор. Шумо ҳар ду инҷо бимонед. Ту бо ман биё. Зудтар, давидем, давидем. Сабр кун, ҷураҷон, омадам. Ин тараф гузар, оғои Балон. Ҳозир маҳв мегардӣ. Рафтем, зуд бош. Хайри, ту чӣ кор мекунӣ? Ман ба ту гуфта будам, оғои Балон. Хайри, бо диққат бош. Роҳ кард. Зуд бош. Хайри, эҳтиёт бош. Ба ман де, ба ман де, Отиф. Акаги дар куҷое? Кор мекунем, дар корем. Чӣ буд? Эй, ака, ман туро ёд кардам. Хайри, бисёр нороҳат накун. Рав аз болои сари Отиф. Чаро чунин мегӯед, ака? Акаи Мемдо омад, маро фаромӯш кардед, ба худо. Қаблан гуфта будед, ки ҷудо намешавем. Чӣ шуд? Хайри, вақтро нагир, гапро кам кун. Нақшаеро ки равон кардем, ҳамонро бубинед. Телефонро зудтар ба Отиф бидеҳ, зудтар. Фаҳмидам, ака. Ҳаракат накунед, вагарна мепаронам. Э бародар, чӣ кор мекунӣ? Шумоед? Э худо, хайри ту ҳастӣ? Қариб худатро нобуд месохтӣ. Ҳамин дуруст шӯхӣ карданро ҳам наметавонӣ. Ака, даруни ҷангал даромадем. Ин ҷангал хело ваҳмнок будааст. Гург дорад, парранда дорад, шер дорад, паланг дорад. Себ дорад, анор дорад, шатаву лагад ҳам дораду чӯб ҳам дорад. Ин чӣ дахл дорад? Э йигит, мон инро ба ҳолаш. Наҷиб сардорро биёбем. Ин тараф. Ба ин тараф, ба ин тараф. Ба ин тараф. Зудтар, зудтар, Хайри, зудтар. Давидем, давидем. Ҳеҷ гоҳ гапи маро гӯш намекунанд. Ман чӣ кор кунам бо инҳо? Боз чӣ қадар роҳ монд, Хайре? Қариб расидем, ака. Бинои лозима ду ошёна поёнтар аст. Ҳама чӣ кор карданашро медонад. Ман ба бачаҳо усули ҷангро фаҳмондам, ака. Бо истифода аз усули нотакрорам ин амалиётро худо хоҳад безарар ҳал мекунем. Хайре, ту ин усулҳоро аз куҷо меомӯзӣ, додарам? Боз аз куҷо мешуд, ҷӯраҷон? Аз компютер. Бисёр бозингари моҳир. Онро бозии оддӣ гумон накунед. Агар хоҳед, усулҳои нави омӯхтамро ба шумо дар амал нишон медиҳам. Майлаш, Хайре, мешавад. Нишон додан гир, нишон деҳ. Нишон диҳам? Майлаш, нишон медиҳам, ака. Хайре. Хайри! Касе нест. Тоза. Тоза. Инҷо куҷояш тоза аст? Ҳама ҷо пур аз дуд. Хайри. Оф, шуд, сардорам, шуд. Хайри! Хайри, чӣ ҳол дорӣ? Хайри! Хайри! Хайри, хуб ҳастӣ? Хайри! Хайри! Биё зуд ӯро ба беморхонаи худамон барем, ҷӯраҷон. Ниёзӣ, занг зан, духтур омода шавад, Хайриро мебарем. Зуд бош, зуд бош, Ниёзӣ, зудтар! Захмашро зер карда, хунравиашро манъ кун. Майлаш, майлаш, зер кардам. Хайри! Хайри, тоқат кун, тоқат кун, бародар. Бародарро ҳам наҷот диҳед. Ба ӯ ёрӣ диҳед, ба ӯ ёрӣ диҳед. Ёрии таъҷилиро даъват кунед. Барон ҳам захмӣ шудааст. Хуб астӣ, барон? Хуб астӣ? Маро мешунавӣ? Зуд ёрии таъҷилиро ҷеғ зан, Ниёзӣ, зудтар. Ниёзӣ, сардор дар куҷост? Аз паси Орзу рафтанд. Ҷӯраҷон, ман ба назди сардора меравам. Манаш нестам. Хайри, Хайри, тоқат кун. Алло, ман Ниёзӣ. Орзу, таслим шав, дигар роҳи гурез надорӣ. Мебинем, Наҷиб сардор. Мебинем, ки ҷои гурез ҳаст ё ки нест. Якчанд захмӣ дорем. Аҳволашон хеле вазин аст. Илтимос, зудтар расида оед. Хоҳиш мекунам, дер накунед. Хоҳиш мекунам, зудтар расида оед. Кани хез, писарам. Хайри! Хайри, Хайри, илтиҷо мекунам, хез, чашмонатро кушо. Агар саратро майда майда мекунам, одамонро асабӣ накун, Хайри. Хайри, хуб ҳастӣ, писарам? Чӣ гап шуд? Тинҷӣ аст? Сет хезам. Акаяки чӣ шуд? Чаро рангу рӯятон сафед шудааст? Хуб ҳастед? Ту худат хуб ҳастӣ? Албатта хубам. Чаро хуб набошам? Каме пештар ту захмӣ шудӣ, Хайрӣ. Чӣ тавр? Чӣ хел захм? Ту ба дасти ман нигоҳ кун, бубин. Хун аст. Пушти ман сурох шудааст. Маро паронданд, ака. Акнун ман мемирам. Хайрият ки намурдӣ, Хайрӣ. Шуд, шуд. Охир ба по хестӣ шуд. Тамом. Худоё, ба наздат меравам. Илтимос, гуноҳоямро бубахш. Хайрӣ! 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 Худоро ба даст гир! Хайрӣ! Ин Хайрии мо девонаи таппа тайёр аст. Биёед ӯро дар ин ҷо гузошта равем. Бигзор хӯроки каргасон шавад. Аҳмақ! Зуд ба беморхона бар. Ҳозир мемирам. Не, ту ҳамин хел хубӣ, Хайрӣ. Чӣ хел хубам, ака? Ба ман нигаред. Орзу исто. Аз ҷоят наҷум. Ба охири роҳ расидӣ, Орзу. Силоҳатро партофта таслим шав. Мемураму ба ту таслим намешавам, Наҷиб. Гӯш кун, ман туро кушта намехоҳам. Қотили ҳамсарам ҳам бошӣ, туро кушта намехоҳам. Зинда монданат ҳам барои ту ва ҳам барои мо беҳтар аст. Медонам, ҳамин ки силоҳро партоям, маро мекушӣ. Гӯш кун, ба ту ваъда медиҳам, ҳеҷ коре намекунам. Танҳо силоҳатро партоф. Силоҳатро партоф. Партоф силоҳатро, гуфтам. Майлаш, мепартоям. Хело пушаймонам, Наҷиб. Барои корҳое кардан пушаймонам. Агар ту силоҳро партоӣ, ман ҳам мепартоям. Ваъда медиҳам. Ту ҳам ваъда диҳ, ки маро намекушӣ. Майлаш, мепартоям. Дар як вақт мепартоям, майлаш. Зудтар, зудтар, ба ӯ кӯмак кунед. Биё, каме Зуд дигар. бошед, зудтар, зудтар. Зудтар бошед, зудтар. Бо диққат бошед. Зудтар. Оҳиста. Зудтар бошед. Зудтар, зудтар, зудтар. Зудтар. Захм бардоштаҳоро зудтар ба ин ҷо гузоред. Тамом. Бардоред, бардоред. Акай Ниёзӣ, акай Ниёзӣ, илтимос, дастамро дор. Сахт метарсам. Боз ягон чизи дигар намехоҳӣ? Ака, мемирам охир. Дар ҳамин лаҳзаи охир ғамхорӣ кун. Хоҳиш мекунам, ором бош. Ту мисли гурба нӯҳ ҷон дорӣ. Ҳеҷ балоят намезанад. Зудтар бошед. Оҳиста. Зудтар. Оҳиста, Бачаҳо, оҳиста, зудтар. оҳиста. Бардоред. Ана ҳамин. Кани, бачаҳо, зудтар бошед. Хеле хуб. Аҳволи Хайрӣ беҳтар аст. Шумо баронро таҳти назорат гиред. Ҳар дуяшонро ҳам ба беморхонаи истихборот баред, фаҳмо? Хуб шудааст, ҷаноб. Ман силоҳамро мепартоям. Бубин, силоҳамро мепартоям. Ту ҳам партоф. Боз ягон аҳмақӣ накунӣ. Ту ягона роҳи наҷоти ман ҳастӣ, Наҷиб. Чаро ахмақӣ кунам охир? Яъне зудтар. Силоҳатро партоф. Ин барои ту буд, Рано. Акнун Рано ба роҳат хоб мекунад, сардорам. Ман таслим шуданашро бештар мехостам, аммо ин роҳро худаш интихоб кард. Дигар коре карда намешавад. Бабай, оғои Масар. Чӣ шуд? Орзуро дастгир карда тавонистед? Мутаассифона, танҳо ҷасадашро. Аҳволи барон ҳам вазнин аст. Дар дастамон танҳо Азиза монд. Хайр, майлаш, биёед ба марказ бармегардем. Майлаш, аз бачаҳо 2 нафарашонро фиристед то омадани полис дар ин ҷо интизор шаванд. Рафтем. Орзу ҳам мурда аст, йигит. Бисёр хуб, Худо ҷазояшро додааст. Оғои Зеки Яҳё аз ин хабарҳо ҳеҷ хурсанд намешаванд. Охир барои кушодани парванда дар дасташон ягон гумонбар намонд. Танҳо ӯ мондааст, аммо ӯ ба дардамон намехӯрад. Як лухтаки тайёр. Ана дидӣ шуморо чӣ тавр фурӯхтанд? Шумо сӯиқасдро омода кардед, медонам. Барои моро ба гап даровардан омода кардед. Инро бина, ҳоло ҳам афсона мегӯяд. Хайрият ки зан ҳастӣ, вагарна ман бо ту чӣ кор карданамро медонистам. Барон чӣ ҳол дорад? Ба беморхона бурданд, аммо субҳ ё шом мемурад. Бало занад. Бо як азоб ба соя расидем. Инро бина, ҳамааш расман ба охир расид. Акнун рӯзномаҳо, телевизион ҳамаашон ба сарамон меоянд. Айнан ҳамин хел мешавад. Модоме муҳофизат карда наметавонед, чаро дастгир кардед, мегӯянд. Дар дастамон Азиза ҳаст, Пикас ҳаст, Кая Миник ҳаст. Вазъият он қадар ҳам бад нест, ҷанобон. Ин фармонбардорҳо ба кӣ лозиманд? Ба мо барон лозим буд. Агар хоҳем, мисли инҳо 1000 фармонбардорҳои дигар ҷамъ мекунем. Агар имрӯз нашуд, фардо ё пас фардо ҷомеаро аз инҳо тоза хоҳанд кард. Не, муваффақ намешавед. Ҳоло мебинем, Азиза хонум. Биёед, бачаҳо, ба марказ меравем. Дар он ҷо маслиҳат карда ба хулосае меоем. Бошад. Баред. Ӯро аз ин ҷо баред. Зудтар. То сардорам. Бале, сӯиқасд бо муваффақона анҷом ёфт. Аслан истихборотчиҳо ҳам омаданд, аммо боз ҳам ӯро парронда натавонистанд. Яъне чӣ? Намурдааст? Ӯро бо захми вазнин ба беморхона бурданд. Эҳтимолияти зинда монданаш кам аст, мегӯянд. Агар нашавад, корро дар беморхона ба охир мерасонем. Набояд аз ин пас барон зинда монад. Аммо баронро ба беморхонаи истихборот бурданд. Ба ман фарқе надорад. Ба 7 қабати замин ҳам дарояд, бояд ӯро ёфта нест кунем. Ҳарчи аз дастамон ояд мекунем, хавотир нашавед. Медонед, баронро куштанд. Ҷаноб, ҳозир хабар расид, барон муваффақ нашудааст. Мурдааст? Бале. Сардорам, ҳоҷат ба амалиёти нав нест. Барон мурдааст. Ба дурустии хабар боварӣ доред? Хабар дақиқ аст. Ин тавр бошад мешавад. Ман ин дафтарро маҳкам кардам. Ҳамин ки мо барои Туркия нақшаҳои нав кашидем, туро хабар медиҳем. Ту худратро эҳтиёт кун, дар байни мардум намоён нашав. Хуб шудааст. Бале, дар Туркия нақшаҳоямон ба охир расиданд. Бояд бо нақшаҳои нав зарари додаамонро ҷуброн кунем. Ҳазорҳо кормандонамон дар Туркия барои иҷрои фармонамон омаданд. Метавонем аз байнашон интихоб намуда корамонро аз ҷои таваққуф кардаамон давом бидиҳем. Ба замин ин дафъа метавонем қадамҳоямонро боз мустаҳкамтар гузорем. Аз ин кас шуҳба накунед. Туркия барои мо чунин давлати зарур аст, ки Набояд ба ин мардум гузошта шавад, чунон ки дар вақташ идоракунияшро мо ба зимма гирифта будем, ҳоло ҳам намегузорем ки ин деҳотиҳо моро аз ин ҷо пеш кунанд. Афсӯс ки кӯза ҳар рӯз лаби об рафта сеҳат бар намегардад. Ганда мурдан надорад мегӯянд, лекин хайр, чӣ илоҷ? Ҳеҷ набошад, аз нав зинда мешавад. Он вақт ҷавобашро медиҳад. Модоме ки инҳо мурдани баронро мехоҳанд, маълум мешавад ки аз чизе метарсанд. Бале, ин аниқ аст. Шояд мо ин иморатро вайрон кардем, аммо намедонем ки дар зери пораҳояш чиҳо ниҳон аст. Онҳо дар бораи ҳазорҳо кормандонашон ҳарф мезананд. То онҳоро наёбем, ин кор тамом намешавад. Дар як муддати кӯтоҳ ҳар куҷое ки набошанд сар хоҳам бардошт. То вақте ки мо дар ин ҷоем ин кор мушкил аст, ҷанобон. Бароҳат бошед. Омин. Сардор занг мезанад. Лабай сардор. Оғои Мазҳар, суиқасди ба ҷони барон шударо шунидем. Аҳволаш чӣ гуна аст? Мутаассифона баронро аз даст додем. Як нафари мо низ захмдор шуд. Ба сарвазир хабар диҳед. Ҳоло якҷоя ҳастем. Ҷаноб, мутаассифона барон мурдааст. Ин кори хуб нашуд. Акнун душманон аз хориҷа ба рағми мо амал мекунанд. Бале, онҳо тавонистанд ки шоҳиди муҳимеро нобуд созанд. Ин барои кори парванда мушкилии зиёде меорад. Ҷаноби сарвазир аз он хавотир ҳастанд ки аз хориҷа боз ба ҳаракат медароянд. Медонам, кори аз дастамон омодаро кардем. Дар охир тавонистем ташкилоташонро вайрон созем. Ҳеҷ набошад, ин ба мо имконияти нафасамонро рост намудан медиҳад. Майлаш, ба рӯзноманигорон хабар диҳед. Ягон пешравӣ шавад ба мо хабар расонед. Барори кор. Ҳадяҳое ки барои оғои Мазҳар ва гурӯҳаш омода карда будем супоридед? Ҳоло не, ҷаноб. Каме дертар худам бурда ба онҳо месупорам. Хабар надоранд. Бисёр хуб. Ҳадяҳоро аз номи ман ба онҳо тақдим кунед. Бо иҷозати шумо. Ба шумо рухсат. Оғои доктор, аҳволаш чӣ гуна аст? Хеле хуб аст. Ҳеҷ хуб нестам. Имрӯз ё фардо пурра барқарор мешавад. Наҷиб сардор, уф, ин қадар ин ҷои тир дард мекардааст. Гӯё аз ҷигара тир хӯрда бошӣ. Тир 4 метр аз ту дуртар гузаштааст, то аҳволро бин. Шумо чиҳо мегӯед, сардора? Ман худам дидам. Ана ҳамин қадар тир бароварданд, ана ҳамин қадар. Чӣ хел дур гузашт. Гӯш кун Хайрӣ, то ҳамин вақт тир нахӯрда сиҳату саломат мондан аз худаш бахти баланд аст. Рост мегӯед. Аслан бояд барвақт аз ин дунё парвоз карда мерафтию. Мошоаллоҳ, мошоаллоҳ, аз даҳонатон шакар резад. Чӣ хел дӯстонам зиёд буданд. Мо ифтихорномаро интизорем, шумо бошед масхара мекунед. Сардор, ин дафъа бигзор баронро пора пора кунам. Агар бори дигар барои ӯ синамро сипар кунам, номам Хайрӣ не. Хайрӣ, бин ҳамун мурд. Худатро ба пешаш беҳуда гузоштӣ. Рост мегӯед? Барон мурд? Мурд, мурд. Вақте худатро ба болояш партофтӣ, аз тарс дилаш кафид. Наҷиб сардор, оғои мушовир омад. Ё худо, ба хайр аст? Чаро ба ин ҷо омадааст? Намедонам. Оғои Мазҳарам хабар надорад. Ба зиёрати ман омадаанд. Бигӯ касеро қабул намекунам. Хайрӣ, марҳамат ҷаноб. Хайрӣ, ҳолат хуб шуд? Хеле беҳтар шудам, Ниёзӣ. Медонам ки маро интизор набудед, аммо ман бо фармони махсуси сарвазир ба инҷо омадам. Бисёр армуғони хубе шуд. Оғои мушовир, сабаби зиёрататонро ба мо намегӯед? Пеш аз ҳама мехоҳам ки ба шумо гӯям, ин давлат дар назди шумо қарздор аст. То имрӯз оила ва наздиконатонро фидо карда барои ин давлат хизмат намудед. Фикр накунед ки ин кори шумо аз мадди назар дур мемонад. Дӯстам, ин суханҳо ба ман агар дар охир истеъфо доданамонро талаб кунанд, ҳайрон намешавам, ҷураҷон. Бо фармони сарвазир Ба шумо супурдани ин ҳадияи олиро барои худам шараф медонам. Сардорам, сардорам, шунидед? Шунидам, Хайрӣ, шунидам. Пеш аз ҳама сардори ин гурӯҳ оғои Мазҳарро табрик мекунам. Марҳамат. Саломат бошед. Марҳамат. Ташаккур. Марҳамат. Ташаккур. Марҳамат. Ташаккур. Марҳамат. Ташаккури зиёд. Шояд ман хоб мебинам. Ой, очаҷон, вой! Мумкин аст танҳо суҳбат кунем? Албатта. Марҳамат. Оғои Мазҳар, дар ҳақиқат кори бузургеро анҷом додед. Ин ҳадияи хурд ҷои хизматҳои шуморо гирифта наметавонад, аммо фикр мекунам, ки барои бачаҳо дастгирии хубе мешавад. Бачаҳо ба ин чизҳо меҳр надоранд. Дар ин бора фикр накунед. Ин тавр нагӯед. Шумо ташкилотеро, ки 2-3 аср боз давлатамонро ба пастӣ мебурд, нест кардед. Ин муваффақияти бузург аст. Ман он қадар боварӣ надорам. Чӣ гуфтан мехоҳед? Бале, роҳи муҳимеро тай намудем. Қабул. Аммо аниқ нест, ки 2-3 сол пас Эркин Конду аз пештара дида зирактар ва боқувваттар шуда намеояд. Ҳоло ҳазорҳо кормандонашон омодаи коранд. Инро ба охир расониданд солҳои зиёде талаб мекунад. Шумо гӯё чизе гуфтан мехоҳед? Дар асл бале. Роҳи ёфтани дигар кормандонашон низ ҳаст. Аз паси ман биёед. Оҳо, ин пулро бубин, пулро бубин. Агар тамоми маоши гирифтамро ҷамъ кунам, нисфаш намешавад. Оҳо, оҳо. Ба худо ки хеле хуб шуд, хеле хуб. Акай Ниёзӣ, ин қадар рақамро ман дар рӯзномаи мактабиам ҳам надида будам. Хомӯш шав, Хайре, хомӯш. Акаҷон, ман фикр дорам, ки зуд ба Бодрум биравем. Шумо чӣ фикр доред? Хайре, ба ту роҳи сафед. Ин нисбати мо расман дашном аст. Акай Мемду, чиҳо мегӯед? Маълум мешавад, ки баъзе рақамҳо дар варақаи шумо набаромадааст. Кӯчекатонро диҳед. Даст рост накун. Ай, комиссар, шумо чӣ кор кардед? Кори аз дастам омадаро кардам, Ниёзӣ. Худа дидӣ, даронда партофтам. Аммо барои чӣ? Фирефта нашавед, рафиқон. Мо чандин сол дар ин ҷо якҷоя кор кардем. Кор кардем. Ҷонамонро сипар кардем. Кардем. Гӯш кун, Хайрӣ, Ҳалимаи ман шаҳид шуд. Раънои Минду шаҳид шуд. Ҳунари сардорам шаҳид шуд. Баъд чӣ? Ин рақамҳо, Хайрӣ, ҳатто подоши як тора мӯи сари Ҳалима нест. Як тора мӯи сари Раъно нест. Як тора мӯи сари апаи Ҳунер нест. Магар дуруст нест, сардорам? Негит, ҳамин ва ҳамонҳо моро кӣ фикр карданд? Барои ба ватанамон хизмат кардан, магар мо пул мехостем? Онҳо барои хизмати ватан нарх гузоштанд. Ман қабул кардани ин чекро доғе ба хизматам мешуморам. Мо на барои ин бо он шайтонҳо муҷодила кардем. Аз ин пас ҳам то он вақте ҷон дар баданамон ҳаст хизмат мекунем. Шумо воҳима мекунед, сардор. Давлат моро қадрдонӣ кардааст. Чӣ зарар дорад? Ба худо ман ҳам нафаҳмидам, сардорам. Чиро нафаҳмидӣ, Ниёзӣ? Ба ҷайбат зан, тӯҳфа аст, бо иштиҳо мехӯрӣ. Мехостам ягон кулбае харам барои худам, аммо ҳар касе хоҳад ор шавад, бародар, вале ман инро намехоҳам. Ман ҳам. Ман то имрӯз барои роҳи ҳақ хизмат кардам. Виҷдонам намегузорад, ки ин қадар заҳматҳоямро бо 4 танга зоеъ гардонам. Ана ҳамин тавр, рафиқон. Кори худатон. Ман намефаҳмам чӣ хел ин рақамҳоро 4 танга мегӯянд. Ё ман ҳисобро намедонам, ё ин ки шумо. Чуноне ки медонед, истихборот баъзе усулҳои кори худашро дорад. Асоси инҳо бошад сирро нигоҳ дошта тавонистан аст. Ин ҳатто метавонад баъзан шуморо ба боло дурӯғгӯй низ созад. Аммо аслан ин тавр нест. Оғои Мазҳар, метавонед гӯед, ки ба ман чӣ дурӯғ гуфтаед? Ана ин. Вай! Оғои Мазҳар, ин одам зинда аст? Чӣ тавр мешавад, оғои Мазҳар? Барои аз шумо пинҳон доштанам маро бубахшед. Аммо бо телефон гуфта наметавонистам. Умедворам, ки бо кӯмаки ӯ метавонем ин корро аз решааш нест кунем. Фикри олӣ, ҷаноб. Бори дигар шуморо табрик мекунам, оғои Мазҳар. Биёед меравем. Рафтем. Гӯш кунед, рафиқон, ман аз оқибати ин кор хавотирам. Имрӯз ё фардо ба ҳамаамон ҳисобкунакҳои рақамӣ насб мекунанд. Хайр, чӣ кор мекунем, сардорам? Чекҳоро қабул намекунем. Кани бубинем? Даронама. Тамом, партофтам. Партофтам охир. Ба худо кори хуб кардем. Офарин ба мо. Мо муҳтоҷи ин 4 танга нестем. Хайри аблаҳ, фиреб накун. Гӯё надидем, а? Зер накунед, ака. Кани чекро барор. Майлаш, майлаш, майлаш. Кани де. Кадом чек, ака? Майлаш медиҳам. Де гуфтам. Буд, ана нест. Тамом. Рафиқон, сардор меояд. Аз мо наранҷед, сардор, аммо мо ҳамроҳи бачаҳо ба чунин хулоса омадем. Ин чекҳоро қабул намекунем. Чӣ хел қабул намекунед, нафаҳмидам? Ана ҳамин хел. Қабул намекунему халос. Мо ба давлатамон барои пораву пул хизмат накардаем, ҷаноб. Ба деҳаи кӯҳна одатҳои нав овардан лозим нест, ҷаноб. Боз нафароне баъд аз мо меомада барои ҳар як муваффақияташон пулу чек талаб накунанд. Агар шумо маҷбур кунед, ман аз номи худам. Моро бубахшед, ҷаноб. Қарори мо бо бачаҳо ҳамин аст. Ба худо ҳурмату дӯстдориам нисбати шумо рафта рафта ба ҳайрат табдил меёбад, бачаҳо. Чӣ гӯям? Маро ҳайрон ва маҳҷуб сохтед. Нияти бад надоштем, аммо гумон надоштем, ки шумо фарзандони ватан инро қабул намекунед. Бори дигар худованд аз шумо розӣ бошад. Акнун ба ҳамдигар фаҳмӣ расидем. Ягона мукофоти мо ҳамин аст, ризогии худованд. Оғои Мазҳар, модоме ки шумо чунин гурӯҳ доред, метавонед ин корро аз решааш нобуд созед. Аввал худо, баъд мо. Хавотир нашавед, ҷаноби мушовир. Ин тавр бошад, ба ман иҷозат. Ба шумо барори кор. Хуш омадед. Хайри. Назанед. Охир ман чӣ кор кардам, ака? Салом, оғои Заки Яҳё. Салом, оғои мушовир. Ба хайр аст, саросимаед? Шояд шунидаед. Шоҳиди асосиамон Барон мурда аст. Ӯ далели асосии парванда буд. Бале, шунидам. Аммо шумо боз ҳам умедатонро аз даст надиҳед. Яъне чӣ тавр? То боздид, оғои Заки Яҳё. Ин чекҳо ба шумо чӣ зарар доштанд? Хайри, хайри, акнун як умр ғами чекро мехӯрам. Салом, оғои Мазҳар. Хуш омадед, оғои додситон. Худо шифо диҳад. Ташаккур, ташаккур. Ба хайр аст, Наҷиб сардор. Ягон ҷашн доштед? Агар барои мурдани Барон хурсандӣ кунед, хато мекунед. Ӯ далели асосии парванда буд. Не оғои додситон, ин тавр нест. Мо ҳеҷ чизро ҷашн намегирем. Магар оғои Мазҳар ба шумо нагуфтанд? Чаро? Ин тавр бошад, бо мо биёед, оғои додситон. Шумо чизеро аз ман пинҳон медоред. Каме сабр, оғои додситон, каме сабр. Орзу мурд. Пикас ва Каяминик баёнот доданд. Бале, аммо дар суд хуб нақш бозиданд. Дар он ҳам мурд. Танҳо Азиза монд. Он нафароне ки дар парванда буданд нест шуданд. Бо ин аҳвол ман чӣ тавр парвандаро ба суд месупорам? Ҳамаашро ба сари Азиза бор кардан аблаҳӣ мешавад. Марҳамат, оғои додситон. Марҳамат, ҷаноб. Марҳамат. Марҳамат. Марҳамат гузаред. Себастиан, ниёзи ман истироҳат кардан мехоҳам. Кани биё, ман туро ба рахти хобат барам. Каме истироҳат кун. Кани биё. Ин барон аст. Ҳоло ҳар чизе медонад нақл мекунад. Барои бехатарӣ ба касе чизе нагуфтем, ҳатто ба сарвазир ҳам. Агар душманон фаҳманд, барои такроран куштанаш ҳама корро мекунанд. Мо ҳам ӯро мурда баровардем. Беинам вақте ба охири роҳ расиданашро фаҳмид, хост ҳамашро нақл кунад. Дар бораи ҳазорҳо одамоне дар берун интизори фармон буда гап мезанад. Бо ин роҳ решаи Эркинкондуро аз бехаш мекунем. Чуноне мегӯянд, акнун гузашта ва ояндаи Эркинкондуро не. Ин дафъа худашро дастгир мекунем. Ана ҳамин хел. Ба худо аз шумо бояд тарсид, оғои Мазҳар. Ин фикр аз куҷо ба саратон омад? Фикри ман не, фикри Наҷиб буд. Сардорам воқеан дар ин кор устод шудаанд. Ман ҳам дар бозпурсӣ иштирок кардан мехоҳам. Албатта. Охири роҳ аст, расидем, зуд фароед. Охири роҳ гуфтан, оғои Пикас, боз моро накушанд. Агар ин тавр рафтан гирад, туро ман мекушам, Каяминик. Натарсонед, ҷанобам, бе ин ҳам ҷонам дар лабам аст. Гапро дароз накунеду зуд фароед. Моро намекушед ҳамин тавр, не, ҷаноб? Шуморо аз худатон муҳофизат мекунем, оғои Кая. Чӣ хел боз куштанд? Намекушем гуфтед ку, ба шумо боварӣ дорам, ба берун мебароям. Эй иста, охир аз гиребонам надор. Ин тавр нагӯед, ҷаноб, аз гиребонатон надоштам, дар пуштатон пинҳон шудам. Кани зудтар роҳ гардед, роҳ гардед, зудтар. Намекушед охир, а? Себастиан, шикамат калон шуда. Қарорист охир, ту аз даҳни девонагитам намондӣ. Ӯ, ки омаданд. Дастатро гир. Метарсам охир, чӣ кор кунам? Чӣ гуфтан, Ниёзӣ? Намедонам, чӣ гуфтан, Хайрӣ? Дар урфият мегӯянд, ки давидани гӯсола то каҳдон аст, ҳамин тавр не? Хело хандаовар, офарин. Хандед, хандед, бисёр хандаовар. Бинед, ӯ аз тарз мемирад охир. Боз дарди сарамон нашавад. Акай Ниёзӣ, медонӣ чӣ гуфтан мехоҳам? Модоме фурсатро ёфте, аз даст наде. Муҳтарам Каяминик, лутфан ба худ биё. Сардор меояд. Дар ин ҷо чӣ гап аст? Гуфтед, ки моро муҳофизат мекунед, ба мо ҳаёт ва ояндаи нав медиҳам гуфтед. Ҳамин тавр, Пикас. Мо ояндаи ин мардумро аз зулму асорати шумо наҷот додем. Мардуми мо мардуми асиланд. Барои инсони тавбакор фурсати бозгашт медиҳад, хавотир нашав. Наҷиб сардор, мурда истодаем, намешунавед? Баронро дастгир кардед, муҳофизат карда натавонистед. Ман ҳисоби инро аз шумо мепурсам. Дар охират мепурсӣ, аммо ту ба он имон дорӣ ё не намедонам. Эҳ, ман ин онро намедонам. Ту кафили ҳаёти ман ҳастӣ. Барои муҳофизати ман ҳар чизе ки аз дастат ояд мекунӣ. Пикас, бо ман биё. Ваъда додӣ, ки маро пушти панҷара намегузорӣ, а? Ҳаёти хуб ваъда кардӣ. Чӣ шуд, а? Гапро дароз накарда бо ман биё. Истед, барои интизор шавед, омадам. Акай Ниёзӣ, як чизро ба шумо бигӯям. Ту бас накунӣ. Биё, биё. Ку бубин, сардоратро куштаем ё не? Вой. Мо шунидем ки шумо мурдед. Мурданамро хеле зиёд интизор мешавӣ, Пикас. Аслан агар Наҷиб намешуд, интизор ҳам намешудӣ. Аз онҳо миннат дорам. Ҷонамро хариданд. Мутаассифона виҷдонамон, вазифаамон, имонамон амр мекунад ки ҳатто ҷони шуморо ҳам наҷот диҳем. Мо ҳамин тавр тарбия гирифтаем. Наҷиб сардор воқеан ҳам инсони наҷибанд. Ҳақиқатро гуфт ҷураҷон. Инро ҳеҷ гоҳ фаромӯш накунед, бачаҳо. Мо ин даъворо барои ҳабс кардани одамони муқобиламон накушодаем. Мо онҳоро барои истиқлолиятамонро боз ҳам ба дасти миллатамон супурдан кушодем. Барои аз байн бардоштани ипотекае ки ба иродаи миллат гузошта буданд кушодем. Онҳое ки мисли мо нестанд бояд инро донанд ки қувват бо мост гуфта аз ҳад намегузарем. Қувват бо мост гуфта хоин намешавем. Қувват бо мост гуфта аз ҳаққу ҳуқуқ дур намешавем. Онҳое ки генетикаашон ҳам миллати моянд эҳтиром мекунем, зеро офаридгорро ба хотири офаридгораш дӯст дошта ба сӯи ояндаи равшани қадам мезанем. Чуноне ки бо дӯстон раҳмдилем, ба онҳое ки ҳаққу ҳуқуқро риоя намекунанд ҷазои дандоншиканӣ ҳастем. Рост мегӯяд оғои Мазҳар. Мемду, Кая Миник ва Пикасро ба ҳуҷраи сабткунӣ бар. Ифодаи додаи баронро гӯш кунанд. Шояд чизе илова кунанд. Хуб шудааст оғои Мазҳар. Зуд чӯбҳоро омода кунед. Бояд он чӯбро дар пуштат майда мекардам, аммо сардорам каме пештар дар бораи ҳаққу ҳуқуқ гуфтанд. Аз доираи қонун берун намебароям, Пикас. Маро намекушед ҳамин тавр, не? Бояд ба гапамон гӯш кунӣ. Аз гапатон намебароям, якатонро ду намекунам. Ҳар чӣ фармон диҳед мекунам, ҳатто чизҳои амр накардаатонро ҳам мекунам. Ба сину солам нигоҳ накунед, ман хело чаққонам. Бисёр налақ, Каяминик, бо ман биёед. Намелақам, хаб кардам ҷаноб. Ҳам тарсончак, ҳам зол ва ҳам хушомадгӯй ҳастӣ, Каяминик. Ман нафаҳмидам ки ту чӣ хел мард ҳастӣ, ҳа? Кӯшиш мекунам ҳаёти ҳар дуямонро наҷот диҳам, оғои Пикас, аз ман наранҷед. Ҳозир шаллоқ мехӯрӣ. Кани, кани, биёед рафтем. Гузаред, ҷанобон. Акибист. Гузаред, шинед. Волкан, Аҳмад, инҳо ба шумо амонат. Ифодаи баронро гӯш кунанд. Агар ягон чиз илова кардан хоҳанд кунанд, ман мебароям. Итоат, сардорам. Оромона шинед, мо назорат мекунем. Гург ки пир шуд, масхараи бузғола мешудааст. Чӣ шуд, Пикасбой? Ба иззати нафсат расид? Чӣ алоқа дорад, ҷаноб? Пикас ин тавр гуфтан намехост. Ҳамин тавр не, оғои Пикас? Кани бачаҳо, барори кор. Ташаккур, сардорам. Кани шер, бачаҳо.